ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. барномаи навбатии ифтихор аст манзури шумо. чӣ гуна ки дар барномаи қаблӣ иттилоъ дода будем, мо бо сафари хизматӣ дар шаҳри турсунзода қарор дорем ва илназа барномаи навбатии ифтихорро бозам аз ин минтақа манзури шумо мегардонем ва итминон дорам ки барномаи навбатии мо ба шумо писанд меояд ва бозам дар ин барнома бо яке аз ҷавони фаъол ки дар сабқатҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ байналмилалӣ дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ аз намуди варзиши таеквондо иштирок намудааст бароятон маълумот хоҳем дод. итминон дорам ки барномаи навбатӣ мо ба шумо писанд меояд ва баъд аз чанд лаҳза мо бо қаҳрамони барномаи навбатӣ аз наздик шинос мешавем. бо шабакаи Баҳористон бимонед. қаҳрамони барномаи навбатии мо Бурҳониддин Одилҷонов. салому алайкум. ва алайкум ассалом. хуш омадед ба барномаи ифтихор. хушбахт бошед. ман Одилҷон Бурҳонӣ, хонандаи 11 дар муассисаи давлатии таълимии лицей барои хонандагони балоғат таҳсил менамоям. таҳсилатон дар муассиса чӣ гуна аст? хеле хуб аст. хуб аст. бале, кадом дарсҳо, кадом фанҳо бештар ба шумо писанд аст? ман дар фанҳои забони русӣ ва забони англисӣ бисёртар завқу шавқат дорам. ташаккур барои шумо. барои чӣ махсус фани забони англисӣ ва русиро интихоб кардед шумо? чунки ман дар ёд гирифтани забонҳо хеле бисёр шавқ дорам. шавқ доред. бале, бисёртар дӯст медоред забони англисӣ ва русӣ? бале. саломат бошед. ғайр аз ин забонҳо боз ба кадом забонҳо таваҷҷӯҳ доред? ман забони немисиро ёд гирифтани ҳастам. метавонед ин лаҳза барои исбот худро бо забони англисӣ муарриф кунед ба тамошобинон? бале. марҳамат. Hello guys, I am Odiljon Burhoniddin and I am studying in Lycée for Gypsy Schools. ташаккур барои шумо. беҳтарин. бо забони русӣ. Здравствуйте, дорогие гости, я Одилҷон Бурҳонӣ, я учусь в лицее для одаренных учащихся. ташаккур барои шумо. дӯстони азиз, қаҳрамони мо дар олимпиадаҳои сатҳи ҷаҳонӣ зиёд иштирок намудааст, дар мусобиқаҳои варзишӣ низ иштироки фаъолона дорад ва сазовори чунин дастовардҳо гаштааст. албатта ин қисме аз дастовардҳои қаҳрамони барнома аст ки ин лаҳза хоб ба ин ҷо овардааст ва ман фикр мекунам ки албатта шумораи зиёде аз диплому ифтихорномаву сипосномао ва медалҳои шумо дар ин ҷо нест. вале аз рӯйхате ки мо мушоҳида кардем воқеан ҳам иштирокаш дар сабқатҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ назаррас аст. ва дӯстон, мо сараввал шурӯъ мекунем аз иштироки қаҳрамони барнома дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ. 2 сол қаблтар қаҳрамони мо дар олимпиадаи сатҳи ҷумҳуриявӣ аз фани забони русӣ ва англисӣ иштирок намуд ва мақоми сеюмро ба даст овардааст. биёед сараввал атрофи ҳамин олимпиада ба ҳамсолонатон маълумот диҳед. мешунавем. ман дар синфи нӯҳӣ ба ин лицей барои хонандагони балоғат омадам. ҳамон сол дар олимпиадаи сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок кардам. иштироки ман аз фанҳои забони англисӣ ва забони русӣ буд ва ҷойҳои сеюмро ишғол кардам. ин олимпиада барои ман душвор буд, вале омодагии ҷиддӣ дида будам. аз сабабе ки омодагии хуб дида будам, ҷойҳои сеюмро ишғол кардам. ман аз иштирок дар ин олимпиадаҳо хурсанд ҳастам ва низ дар оянда иштирок карданро мехоҳам. шумо дар синфи даҳумиятон низ дар ҳамин олимпиада иштирок карда будед? бале. ҷои сеюмро гирифтед? бале. барои чӣ натавонистед мақоми якум дуюмро ба даст биёред? чӣ камбудӣ доштед ҳангоми иштирок дар ҳамин олимпиада? дар синфи даҳӣ ман кӯшиш камтар кардам назар ба синфи нӯҳӣ, аз ҳамин сабаб ҷои бо сеюмро ишғол кардам. барои мақоми якум ва дуюмро ба даст овардан бояд шумо чӣ гуна омода шавед? барои ишғол кардани ҷойҳои дуюм ва якум ман бояд кӯшиши зиёд мекардам. аз маълимон бисёртар вазифаҳо талаб мекардам. бо аз маълимҳо ягон чӣ мепурсидам, ягон чизи нафаҳмо мепурсидам. ман ин корҳоро накардам. саломат бошед. бисёр фикри хуб гуфтед шумо. яъне воқеан ҳам барои мақоми якум ва дуюмро ба даст овардан бояд ҳатман аз омӯзгор зиёдтар талаб кард, бояд пурсид. яъне барои мақоми якум ва дуюмро ба даст наовардан шумо худатонро гунаҳгор месозед. бале. бале, ташаккур барои шумо. яъне мебаъд боз аз болои худ бештар кор мекунед ва мақомҳои якум ва дуюмро ба даст меоред. бале, кӯшиш зиёд мекунам. саломат бошед. ташаккур барои шумо. атрофи иштирокаш дар дигар сабқатҳо ҳарф мезанем тамошобинони азиз ва чӣ гунае ки мо огаҳӣ пайдо кардем, шумо дар самти варзиш низ бисёр муваффақ ҳастед. бале. аз намуди варзиши таеквондо қаҳрамони барномаи навбатии мо Бурҳониддин 5 карата чемпиони ҷаҳон оид ба намуди варзиши таеквондо аст дар солҳои 2015, 2016, 2017, 2018 ва 2019. қаҳрамони мо метавонад ки ҳамчун мураббӣ аз ҳамин намуди варзиш ба шогирдон таълим бидиҳад. як бора дар баробари иштирок дар сабқатҳои сатҳи ҷаҳонӣ, ҳамзамон иштирок дар варзиши намуди таеквондо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ
ин барои шумо мушкил нест, душвор нест як бора ҳам самти варзиш ва ҳам самти омӯзиш? дар аввал барои ман ҳам таҳсил, ҳам иштирок дар мусобиқаҳо, ҳам рафтан ҳар рӯз барои машқ кардан ба зал барои ман душвор буд, вале осоиста ман одат кардам ба ин корҳо. 5 маротибе ки шумо иштирок кардед дар ҳамин сабқати сатҳи ҷаҳонӣ дар пойтахти давлати Беларусия дар Минск доир гардид. Бале. Атрофи иштирокатон биёд ҳарф бизанед. Вақте ки сафар кардед, рафтед, шумо иштирок кардед, рақибонатон аз кадом давлатҳо буданд ва чӣ гуна душвориҳо буд? вақте ки мо сафар кардем дар Беларусия, мусобиқаи мо дар шаҳри Минск, яъне дар пойтахти Беларусия гузашта шид. Мо дар толори велодром мусобиқаро гузарондем ки он толор дар ҷаҳон дар ҷои аввал меистад. дар он ҷо зиёда аз 4000 иштирокчиён буд ва зиёда аз 32 давлат омадагӣ буданд. Чанд рақиб доштед шумо? ман дар он ҷо зиёда аз 100 рақиб доштам ки аз онҳо бо 7 нафараш баромадам. аз миёни 100 иштирокчӣ дар ин мусобиқа шумо бо 7 нафар рақобат кардед. бале. рақобат миёни кадоме аз ҳамин рақибонатон душвор буд? рақобат дар байни русҳо ва хитоиҳо хеле душвортар буд. шумо панҷкарата чемпиони ҷаҳон шудед. бале. дар солҳои 2015, 16, 17, 18, 19 мақомҳои чандумро ба даст оварда будед? солҳои 2015, 16 мақомҳои сеюм, 17, 18 дуввум ва сеюм. соли 2019 мукофоти 2 ҷоиза диштам, ҷои дуюм ва сеюм. ҷои дуюм ва сеюм. саломат бошед, беҳтарин. дар ду самт шумо фаъол ҳастед. бештар самти варзиш ба шумо писанд аст ё таҳсил? самти варзиш барои ман писандтар аст. аз ҳамин сабаб ман дар варзиш фаъолтар ҳастам. ташаккур барои шумо. ва шумо соли 2021 дар як мусобиқаи сатҳи ҷаҳонии дигар иштирок кардед ки дар Қазоқистон доир гардид. бале. агар хато накунам, ҷои аввалро гирифтед. бале. ин мусобиқа низ аз ҳамин намуди варзиш буд? бале. биёд атрофи ин мусобиқа камтар ба мо маълумот диҳед. мусобиқа дар соли 2021 дар Қазоқистон гузашта. дар он ҷо мусобиқаи Осиё буд ва дар он ҷо ман ҷои аввалро ишғол кардам. дар он ҷо рақибони ман 5 нафар буданд. бо 5 кас баромадам. дар ин мусобиқаҳо ба ман бешар ҳукумати шаҳр, муаллим ва оилам ба ман кӯмак мерасонданд. бале, яъни падару модарам кӯмак мекунад. бале. саломат бошед. ҳукумати шаҳр маблағ ҷудо мекунад, мураббӣ шуморо омода мекунад барои иштирок дар олимпиадаҳо ва падару модар шуморо дастгирӣ мекунад. ташаккур барои шумо. саломат бошед. тамошобинони азиз, мо атрофи иштироки қаҳрамони барнома доир ба дигар олимпиадаҳо баъдтар суҳбат мекунем, аммо ҳоло як сюжеро омода кардем ки якҷоя тамошо мекунем ва баъдтар бармегардем, суҳбатро идома медиҳем. бо шабакаи Баҳористон бимонед. бурҳониддин одилҷонов бо амалу рафтораш миёни дигар хонандагони литсеи мазкур фарқ мекунад, зеро ӯ режаи рӯзи худро ончунон тартиб додааст ки ҳар лаҳзаро бо самар ва манфиат истифода мебарад. омӯзиш, машқу тамрин, иштирок дар машғулиятҳо ва рафтан ба дарсҳои иловагӣ тартиби фаъолияти ҳамарӯзаи ӯст. хуб мехонад ва бо ҳама муаддабона муносибат менамояд. хислатҳои аҷиби ӯ диққати хонандагон ва махсусан омӯзгоронро ба худ ҷалб намудааст. ба варзиш зиёд таваҷҷӯҳ дорад ва иштирокчии сабқатҳои гуногуни сатҳи ҷаҳонӣ аз намуди варзиши таеквондо аст, аммо дар самти таълим низ дастовардҳои ӯ кам нест. таваҷҷӯҳи ӯ ба ин ду равия аст ки ӯро миёни дигар хонандагон муваффақ ва соҳиби эҳтиром намудааст. падару модар ва омӯзгорон аз ӯ мефахранд ва дастгирияш менамоянд ки ин рафтори онҳо ба қаҳрамони мо нерӯ дода бештар сӯи қуллаи мурод ҳаракат мекунад. дар оянда мехоҳад яке аз варзишкори номдори сатҳи ҷаҳонӣ шавад. падару модар ва омӯзгорони худро сабаби ба даст овардани ҷоизаҳояш медонад. муассисае ки ӯ таҳсил менамояд барояш нақши муассиртар дорад, чунки омодагии бештарро дар литсеи мазкур мебинад. меҳнати қаҳрамони моро қадр намуда роҳбарияти литсеи мазкур ӯро барои гирифтани стипендияи президентӣ ва раиси шаҳр пешниҳод намуданд. дар гӯшаи ифтихории литсеи мазкур дастовардҳои бурҳониддинро дидан мумкин аст. бар аъло ҳар дастоварди хонандагон дар ин гӯша ҷой карда мешавад ки ин боиси ибрати дигар хонандагон хоҳад шуд. на ҳар хонанда метавонад ки дар олимпиада муваффақ шавад. албатта метавонад баъзан дар ҳаракати олимпӣ дохил шавад, яке муваффақ намешавад. барои ҳамин муваффақ шудани ин хонанда бояд ҳамон баъзе хусусиятҳо аз тарафи ин хонанда вуҷуд доштанаш дар кор аст. пеш аз ҳама худомӯзӣ ва худтакмилдиҳӣ аз ҳама чизи муҳим ҳисоб мешавад барои хонанда. зеро ки фақат бо роҳи гӯем ки аз тарафи муаллим назорат шудан хондани талаба қадим муваффақ намешавад. талаба бояд ҳама вақт аз пеши худаш мустақилона
بیاموزد. кӯшишҳои қаҳрамони мо ҳамеша самар медиҳад. ин аст ки ӯ боз сӯи қуллаи мурод дилгарм ва даст боло мешавад. баъд аз сабти барномаи ифтихор қаҳрамони мо бурҳониддин одилҷонов дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба кикбоксинг ки дар ҷумҳурии ӯзбекистон шаҳри Тошканд баргузор гардид иштирок намуд. мусобиқаи мазкур аз 24 то 29 август идома кард ва бурҳониддин дар вазни 51 килограмм дар миёни 52 давлати ҷаҳон мақоми якумро ишғол намуд. ин мусобиқа гуфтаҳои моро бори дигар тасдиқ намуд. در صورت جوی گرفتن در صورت موفق شدن البته از طرف لیسه ما نیست به خوانندگان هوسمندگانی هست. حتی در مسئله پرداخت حق تحصیل نیز ما هم نیز تخفیف داریم یک چند فایزهای معین که این هم یک مقصد اساسی برای هوسمند کردن همه خوانندگان هست. идомаи барномаи ифтихор аст аз шабакаи баҳористон ва қаҳрамони барномаи навбатии мо як ҷавоне аст ки дар сабқатҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намудааст ва ҳам дар таҳсил ва ҳам дар иштирок дар мусобиқаҳои варзишӣ бештар фаъол аст ва ин дастовардҳо аз меҳнату заҳмати қаҳрамони барномаи навбатии мо шаҳодат медиҳад. ин аз атрофи олимпиадаҳо суҳбат мекунем. шумо дар олимпиадаҳои минтақавӣ спеллингбӣ иштирок намудед ва мақомҳои хубро ба даст овардед. албатта бе атрофи иштирокатон дар олимпиадаҳои сатҳи минтақавӣ ҳарф мезанем ва баъдтар мегузарем ба самти варзиш. марҳамат. که در گیمنازیای رقم 2 تحصیل میکردم از آنجا از زبان انگلیسی در المپیادای سپلینگ بی اشتراک کردم و از آن المپیادا ما تا دور منطقوی رفته جای سوم را اشغال کردم. олимпиадаҳои сатҳи минтақавӣ аз сатҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ фарқияти онҳо дар чи аст метавонед бигӯед барои мо? یکی از فرقیت المپیاداها در همین است که آنها نظر به یکدیگر دشوارتر میشوند. مثال دور شهری نظر به دور منطقوی آسانتر میشود، دور جمهوری نظر به دور منطقوی دشوارتر میشود. بله بهترین. یعنی олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ бозам фикр мекунам ки солҳо аз сатҳи шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ душвортар аст. بله. ташаккур барои шумо. иштирокатон дар кадом олимпиада хотирмон буд ва барои чӣ? وقتی ما جای‌های 1، 2 و 3 را به دست میاریم المپیادا برای ما خاطرمان میشود. باز یک چیزی خاطرواتی دیگر این است که ما در المپیاداها دوستانی زیاد پیدا بکنیم و از همدیگر دانش بیاموزیم. саломат бошед. ташаккур барои шумо. тамошобинони азиз, атрофи сабқатҳои варзишӣ боз ҳарф мезанем ва қаҳрамони мо бештар аз мусобиқаҳои варзишӣ дастовардҳои зиёд дорад ва аз ҷумла соли 2023 дар мусобиқаи байналмилалӣ ки дар шаҳри Тошкенти ҷумҳурии Ӯзбекистон доир гардид аз намуди варзиши кикбоксинг ва мақоми сеюмро ба даст овардед шумо. атрофи иштирокатон доир ба ҳамин сабқат ба тамошобинон маълум дед. марҳамат. سال 2023 در مسابقه کشادی آسیایی که در تاشکند گذشت آید به کیکباکسینگ من جای سوم را اشغال کردم. برای که ما از دیگر نمودی ورزش به دیگر نمود ورزش گذشتیم آن برای ما دشوارتر بود. جای اول را اشغال کردم. بله سلامت باشید. شما با چند دولت سفر کردید؟ با تاشکند ازبکستان، با مینسک بلاروس، با قزاقستان سفر کردید. از چند دولتی که شما سفر کردید کدام دولت با شما بیشتر پسند آمد و برای چی؟ بیشتر به من دولت بلاروس برای آنکه عرف و عادت و خوراک‌های ملی آنها به من پسند آمد. تشکر. خود شما با کدام دولت می‌خواهید برای سیاحت برای تماشا سفر کنید؟ من می‌خواهم به آلمان و آمریکا سفر کنم و با فرهنگ و عرف و عادت‌های آنها از نزدیک شناس شوم. آفرین. ما در آینده برای شما برور می‌خواهیم و باور دارم که البته بازم دانش خود را تکمیل می‌دهید. بازم در المپیادا و سبقت‌های سطح جهانی بیشتر اشتراک میکنید و غالبیت رو به دست میارید. و در انجام برنامه اگر با همسالانتون چیزی گفتنی باشید مرحمت میشنوید. من میخواهم که همسالان من بیشتر از من در المپیاداها و مسابقه‌ها اشتراک کنند و جایهای نمایان را به دست بیارند. تشکر برای شما. سلامت باشید. تماشابینان عزیز، باور داریم که البته قهرمان برنامه نوبتی ما در سال نوی تحصیل بازم کوشش و زحمت میکشد و در دیگر سبقت‌های سطح جمهوری و جهانی اشتراک میکند و پرچم تاجیکستان رو بالا میبردارد. تشکر بار دیگر برای شما. تشکر برای شما که مرا دعوت کردین. و رسم شما قهرمان برنامه نوبتی ما بودن برهان‌الدین عادلجانов.
ما از پای جستجوی قهرمان برنامه نوبتی میشویم. تا برنامه نوبتی با شما خیر خوش میکنیم. اطمینان دارم که برنامه نوبتی ما صحبت ما با شما پسند آمد. تا برنامه نوبتی خیر تماشا بینید عزیز.